ҳамин тӯҳфа барои ма мешавад. Ва хушхабари имрӯзаи мо ҳамияе ки рақамҳои телефони худтонро бинависонед, ягон қарор қабул шудагӣ нест. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтесай ва нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен имрӯз зодрӯз дорам. Ба хотири зодрӯз як ҳаракат кунед, аз ҷониби шумо билет харидан ҳамин тӯҳфа барои ма мешавад. Марҳамат, видеоро тамошо кунед. Ҳамагӣ 100 дона призай, 4 дона мошин, якта 012, якта Мерседес 211, якта Кемри 3 ва якта дига электромобил. Имрӯз барои шумо аксия мекунам. Ба 1000 рубл 10 дона билет бародаро, шанс айдаст натен бидроин билетотона бихарен. Яъне ки инами номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. Сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsApp чек тароӣ мекунӣ, билетҳои аксия хати гирифтагӣ инам хеле ҷошда меоя. Бидро бахта бисанҷ, билета бихар. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Чихеле ки гуфтем як хушхабар. Тақрибан як моҳ пеш як информатсия баромадагӣ буд. Ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандони Қатар визара аз байн бурда буд. Яъне ки шаҳрвандони Қатар метавонанд ки бе виза ба Ҷумҳурии Тоҷикистон сафар карда биёянд ҳамчун турист. Ва хушхабари имрӯзаи мо ҳамияе ки Қатар низ ҳамчунин барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон визара аз байн бурд. Ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ки бе виза ба Қатар сафар кунад ва то муддати 30 шабона рӯз метавонад бе ягон ҳуҷҷат гашту гузор кунад. Ин як хушхабар барои тамоми мардуми тоҷик буд ва мо хостем ки дар ҳамин мавзӯъ як видео кунем, имрӯза информатсияро барои шумо пешкаш кунем. Яъне ки ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад озодона сафар кунад. Пештарам озодона сафар карда метавонистанд ҳар ду тараф шаҳрвандо, лекин виза буд ва виза аз байн бардошта шуд. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Як кас нависондаи 5000 штраф депорт кардагиан ака или не чико кунем видварения. Дар ҳолате ки шуморо видварения меган ва 5000 рубли дигар бо ҷариматон мекунанд, вале аллакай запрет на въезд ба ҳисоб меравад. Мурод нависонда: ассалому алайкум, акаҷон мегуфти билетҳои конкурс чанд қайи дигар мондагиа. Ҳозир бихарем мешава ё ин ки не? Бале бародарои азиз, билетҳои конкурс ҳозирашда ҳастай, шумо метавонед бихарен ва чектона равон кунед. Видеош дар аввали ами навор мондагӣ буд. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, патенти моро аннулировать карда буданд. Московский област буд. Мо Тоҷикистон рафтем, ина омадем диюмбора. Метавонем дар ҳамон минтақа патент кунем. Як минуси аннулировать кардани патент ҳамин мебошад ки вақте ки шумо диюмбора ба Федератсияи Русия сафар мекунед, то муддати 1 сола ҳақ ва ҳуқуқ надоред ки патенти худтона ҳуҷҷатгузорӣ кунед, яъне ҳуҷҷат спорида наметавонед. Як кас нависондаи: ака номеротан навис или телеграмтан мон. Илтимос ака, саволи коғазпеч дорам. ҳар касе ки саволои шахсӣ дошта бошад, мисол бихоҳад ки ҳамсӯҳбат шавад, бародарам ва чандин бора ба шумо мегӯям ки дар ҳамин комментария рақамҳои телефони худтонро бинависонед. ӯ рақамҳои телефони шуморо ҳеҷ кас намебинад. Ман худам медонам, мисол ай телефон то адобрид накунам комментарияро публикада мардум хонда наметавонанд. Ман медонам, мебинам номерои касе ки мондагӣ боша, чӣ савол чӣ масъалае ки боша, мақсад дар WhatsApp худам дар тамос мешавам ба ҳамон одам. Шумо агар ки бихоҳед номери телефони WhatsApp-тона бинависед. Як кас нависонда: акаи Сорбон авфи муҳоҷиро кай мешавад? Дар бораи авф кардани муҳоҷирон, шаҳрвандони хориҷӣ ягон қарор қабул шудагӣ нест. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум брат, дар бораи мобилизатсия гап мезадӣ. Меган 1 март мешава мобилизатсия. Дар ҳамин бора бисёри баъд савол метинед. Қариб ки ҳар рӯз савол пешниҳод мекунед ва мо мақсад ба шумо гуфтем чандин маротиба ки ягон пешниҳод шудагӣ нест, ягон қарорам набаромадаe. Як видеои алоҳида мекунем. Агар ягон информатсия ки шид дар бораи мобилизатсия, ҳамаша мақсад пурра карда мефаҳмонем ба шумо. Як кас нависондаи: акаи юрист, ассалому алайкум, гуфта будӣ оиди супоридани пули утилизатсия барои мошинҳо видео мекунӣ, чӣ шид дар ҳамин бора маълумот будед? Худо розӣ боша, як рӯза да видео мекунем ва мақсад нархи навоша мефаҳмонем ва бояд киҳо утилизатсия кунанд, ҳамаша мегем ба шумо. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, патенти пеш аз соли нав гирифтагӣ уведомление мекунад.
илтимос ҳатман зарур ай. бале пеш ай соли нав гирифтагиен ё ки баъди соли нав гирифтагиен видамлит мекунен патента. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. соли 2019 моҳи феврал запрет кардам. ман метавонам ҳозир Россия бурам. запрета вобаста ай сол шад ки мисол чанд сола запретет кардагиан. рамик нависондай. ассалому алайкум ака нашод уведомления. касоне ки ВНЖ доранд уведомления кардан лозим ё ин ки не. агар видна жительстватона дар назар дошта бошем, бале вақте ки муҳлаташ меояд шумо агар нарен уведомлит накунен ВНЖ-тон аннулировад мешавад. як каси дигар нависонда ака ассалому алайкум. мо бозорда кор мекунем. чӣ хел трудовой договор кунем? бозорда просто разнорабочий. дар мавзӯи нафарое ки разнорабочий кор мекунанд ё ки частни кор мекунанд, умуман дар ҷойҳое ки кору фаъолият мекунанд ки трудовой договор кардан намешавад, мақсад дар ҳамин мавзӯъ ҳичи гуфта шидагӣ нестай ва мумкин ки ягон тағйироту ягон осонӣ биёранд дар рӯзҳои наздик. хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.